Салом алейкум, бачако. Сағиро меган ки ана баха ҷур нести ягон шузна наистай сай на соати ана шерои нар ки бошо соата мебинам соати на 8:30 Красноярский край, поселок Манский, улица Солнечная. Инамо хатае дудка ҳастад бачаҳо агар каме дидаиса бошеш шер нарам ҷазибина нози 30-35 градус хана кай бачаҳо ина тамошо кунед. Ина автор я найза бирмад карочи бондо да хондагиему ҳозир мерам бо чӣ менам бо аз ҳай найзаега мехонам. Яъне колочка бачаҳо 2 метра инҷо участкаам 1 метриш пай барфай бачаҳо ина нигоҳ кунед баъфсоига то ман гарен ядиват кайгим ина нигоҳ кунед бушлата ҳама ба қаги пушидагия шери нар ҳай бачаҳако ҳама каме намешиносед салом алейкум ана на тари колокольчик малакольчик мефаксатакне баъд сағирачаҳако ҳама ту зинда боше ана барои 23 ҳамин числаи нами февраланда ҳаматар будбориҳо шерои нар ки орзуи амале доре умараб каше културна ягон ҷоҳа надруне таъли сеюм ба пеш таҷикистан ба пеш бачаҳако ина барои шумо шерои нар пугои барвақт видео кардагиям ибодло совхози вақт колбаса маҳмашокир